Салом, бинандаҳои гиромӣ, рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад ва фикр мекунам, ки шумо аз барномаҳое, ки вобаста ба муҳоҷират баргузор шуд, ҳудуди 9 барномае, ки мо қаблан барои шумо пахш кардем, огаҳӣ доред ва мавзӯъҳое, ки дар барномаи муҳоҷирати бехатар мо мавриди баҳсу баррасӣ қарор додем, хеле баҳсбарангез буд, хеле масъалаҳои муҳими самти муҳоҷират буд, ки мавриди баррасӣ қарор дода будем. Ва ёдрас мекунем, ки мо, чӣ гуна ки ишора кардам, меҳмон дорем. Хуб, меҳмонҳои барномаи мо ҳастанд Анвар Бобоев, мудири шӯъбаи муҳоҷирати аҳолӣ, Институти демографияи Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ишон номзади хуб илми иқтисод ҳам ҳастанд ва инчунин Суҳроб Тошев, директори генералии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Шариф Асри Нав». Ишон ҳам номзади илми иқтисод ҳастанд ва инчунин Хуҷаназар Акбаров, мутахассиси пешбари хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуш омаданд ба студияи мо ва фикр мекунам, ки бинандаҳои мо, оное ки барномаи муҳоҷирати бехатарро пайгирӣ кардан, меҳмонҳои моро хуб медонанд, чун мо дар барномаҳои қаблӣ ҳам бо ишон суҳбат анҷом додем. Вале мавзӯъҳое, ки хуб дар барномаҳои дигар буд, он мавзӯъҳо хуб масъалагузорӣ буд. Айни ҳол мо мехоҳем, ки вобаста ба роҳҳои ҳалли ҳамин масъалаҳо суҳбат анҷом бидиҳем. Хуб, биёед, дар аввал чанде аз суҳбатҳое, ки аз ҷониби ё суолҳо ё нигарониҳое, ки аз ҷониби бинандаҳои мо шудааст, ина барои шумо пахш кунем ва баъдан мегузорем ба суолу посухҳо. Марҳамат. Ман айни ҳол шавҳарам кор намекунам, мо соҳиби ду фарзанд ҳастем. Хуб. Ман маҷбурам я худам кор кунам. Шумо дар кадом, савол дорам. Хуб, ман шумо дар кадом шаҳр қарор доред? Дар шаҳри Самара. Самара. Марҳамат, аз куҷо занг мезанед ва чӣ суол доред? Ман аз шаҳри Тюмен занг мезанам, Сарбарг Аҷимова ҳастам. Хуб, суолатон чи аст? Шавҳарам 2 моҳ пеш маро бо се фарзандам ба Тюмен овард. Ду фарзанд, ман бо се фарзанд дар ҳаминҷа. Дута фарзанди калониам мактаб меравад, фарзанди чиримангиам 3 сола мебошад, бояд ба садик равад. Баъд барои ҳамин кор, илтимос, ба ман ягон маслиҳат медодед, чӣ кор кунам? Хуб, шумо муроҷиат кардед, ягон мушкил эҷод кардан? Не, муроҷиат накардам. Мехоҳам фаҳмам, ки ҳамин барои ман чӣ маслиҳат дода метавонад шумо. Хуб, ташаккур мекунам. Суол надоред, ба фикрам. Шаҳрванди Шаҳрвандии Тоҷикис Русияро доред? Не. Надоред, кӯдаконатонам ҳамин тавр? Хуб, шавҳаратон чӣ? Шавҳарам не. Надоранд. Ташаккур мекунам барои тамос гирифтан ва марҳамат. Инҷа Нозия, як бинандаи дигари мо, суол гузоштааст, ки бародарашон дар Русия ҷарима доштанд, чизера ҷаримаша пардохт накарданд ва мегӯянд, ки хуб, айни ҳол барои мо як варақа фиристоданд, маълумонома, ки ҷаримаро биспор. Айни ҳол онҳо мамнӯъалвуруд ба шаҳрҳои Русия шуданд ё на? Чун аллакай барои мо моро хабардор карданд, ки бояд ҳамин маблағи ҷаримаро супоред дар кадом як шаҳри Русия. Мо агар душаҳрвандӣ дошта бошем, моро ба ҷанг мебаранд ва гуфтанд, ки агар ба ҷанг равию вафот кунӣ, 3 миллион, яъне рубли русӣ медиҳанд. Ин то куҷо асос дорад? Хуб, ташаккур. Ман дар Русия ҳастам. Маро як марди рус 3 моҳ кор фармуда ва нисфи маблағи гуфтаашро бо ҳар баҳона надода истодааст. Ман чӣ кор кунам, намедонам. Илтимос, ба ман маслиҳат диҳед, ба куҷо муроҷиат кунам, гуфтааст ин нафаре, ки суол додааст. Марҳамат. Як мардро мешиносам, ки мардоне, ки якум бор ба муҳоҷират мераванд, Ба худаш ҷалб карда, музди меҳнаташонро аз ваъдагӣ 20-30% мегираду халос. Вале ҳеҷ кас аз болояш ба мақомот шикоят намебарад. Мегуфтед, ки аз назари қонун ҳуқуқи мо махфӣ муроҷиат карданро дорем, яъне мегӯянд мо муроҷиат кунем, мушкил эҷод мешавад барошон. Инҷа Шокир, як муҳоҷири дигар, мегӯяд, ки чанд рафиқаш сарҳади Русияро убур накарда патент гирифтаанд. Ҳамон муҳлати муайяншудае ки ҳаст, баъди вай бояд як маротиба убур кунад, мегӯяд, вале накардан, убур кардан. Агар ин ҳолат хуб ошкор шавад, чӣ мешавад, гуфтааст? Депортатсия мешавад. Мо таваҷҷӯҳ кардем ба чанде аз суҳбатҳое, ки одатан аз ҷониби хуб бинандаҳои мо сурат гирифт. Ҳоло суҳбатҳо хеле зиёд аст, мавзӯъ хеле зиёд аст, вале мо як қисмаша дар инҷа пахш кардем ба хотири оне ки хуб як каме вориди мавзӯъ бишавем. Ба ҳамин хотир як қисмаша барои шумо пахш кардем. Вале бинед, аксар бинандагон ҳам дар инҷа ҳам буд, чанде ишора ҳам карданд ва ҳам дар барномаҳои дигаре, ки хуб тариқи канали мо пахш шуд, мегуфтанд, ки моро фиреб мекунанд, ё ҳамватанонашон фиреб мекунанд, ё корфармои рус фиреб мекунад. Хуб, фарқ надорад, ҳамин фиреб кардан хеле зиёд аст. Хуб, ҳамин чӣ бояд кард, то фиребгарӣ набошад? Чун ҳамин ҳолат беҳад боиси нигаронӣ аст, ин як маротиба нест. Хуб, васоити ахбори мо пур аз матлабҳое, ки фиребгарӣ ҳаст. Чӣ бояд кунем, ҳамин фиребгарӣ набошад миёни муҳоҷирон? Марҳамат, фикр мекунам. Ташаккур. Дар ҳақиқат, мисол, ин мисол ниҳоят мисоли ҷолиби диққат аст, чунки дар асл бисёри муҳоҷирон, ки ба хориҷ сафар мекунанд, бо рӯи хатар ё ки бо рӯи фиреб мехӯранд. Гуфтан лозим аст, ки пеш аз ҳама барои ислоҳи ин вазъият бояд ки он муҳоҷире, ки ба хориҷ сафар мекунанд, бояд ки маърифати худро баланд бардоранд, маърифати ҳуқуқии худро. Чӣ тавр? Пеш аз ҳама мо фақат тавсия медодем, ки пеш сафар ба хориҷа ҳар як шаҳрванд ё ки муҳоҷир ба хадамоти муҳоҷират муроҷиат кунад. Айни замон хадамоти муҳоҷират аз соли 2014 дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон намояндагии худро дорад ва ҳангоми муроҷиат ба хадамоти муҳоҷират кормандони он, мутахассисони идора тавсияҳои воқеона ба он шаҳрванд мерасонанд. Яъне ки пеш аз ҳама донистани қонунгузории кишвари буду бош ё ки кишвари қабули муҳоҷирон, баъдан ҳатман забони он кишвар, ақаллан забони муоширатро бояд дорад, баъдан ҳатман касбу ихтисосе дошта бошад, ки дар он кишвар талабот дошта бошад дар бозори меҳнат, ва албатта воқеъ аз таъриху маданияту урфу одати он кишвар. Агар омода бошад ба сафар ба хориҷа, баъдан сафар кунад. Сафари таваккалӣ бояд набошад. Ин пеш аз ҳама. Ва агар мабодо он нафароне гуфтанд, ки музди меҳнатро дар як муддат надоданд, ё ин ки он нафароне, ки аз кордиҳанда мисол фиреб хӯрданд, ё ки аз худи шаҳрванди худамон дар хориҷа, махсус дар Федератсияи Россия, ба ғайр аз сафорату консулгариҳо, намояндагии расмии Тоҷикистон оид ба ҳалли масъалаи муҳоҷират аст. Имрӯз ном дорад намояндаи Вазорати меҳнату муҳоҷират, шуғли аҳолӣ дар Россия оид ба ҳалли масъалаи муҳоҷират. Хуб, ташаккур мекунам, устод. Хуб, яъне танҳо бояд ино фаъол бошанду муроҷиат кунанд ба мақомоти соҳавии муҳоҷират, дигар роҳҳо нест, ҳамин як. Барои чӣ? Имрӯз хадамоти муҳоҷират ба ғайр аз он ки сайти худро дорад, дар он ҷо маълумоти пурра дода мешавад, чӣ кор бояд кард дар ҳалли ба ягон душвор шудан, аз музди меҳнат сар карда, аз он хатарҳо сар карда, аз он ҷиҳатҳои масъалаи гуз баъшо гуфтан дар бораи умуман кордиҳанда ва ғайра гузор. Бинобар ин он саволое, ки дастҳои муҳоҷират, ниҳоят саволи душвору зиёд ҳаст ва барои посух гирифтан ба ҳар як савол хадамоти муҳоҷират аст, он мақомоти давлати Тоҷикистон, ки ба ҳамаи саволҳо посух дода метавонад. Хуб, ташаккур мекунам. Суҳроб, шумо чӣ назар доред, мо чӣ кор кунем, ҳамин фиребгарӣ набошад миёни муҳоҷирон? Ман он чизро қайд карданиам, ки асоси ҳамаи фаъолияти кории муҳоҷири меҳнатӣ якум доштани патент, яъне иҷозат барои кор, дуюм, яъне ки доштани шартномаи меҳнатӣ бо корфармо. Танҳо агар баъд ба ғайри патент бояд ҳар маҳа пули патентро пардохт намояд. Вақте ки дар чорчӯби қонун кор мекунад, вай метавонад ҳуқуқҳои вайро ҳам худаш ҳимоя кунад, ҳам чӣ хел ки устод гуфтанд, ҳам намояндагӣ вайро ҳимоя карда тонад. Агар ки вай, гӯем, шартномаи меҳнатӣ надошта бошад, патент надошта бошад, ин хеле вазбин аст як чизро аз корфармо талаб кардан. Вай гуфтанаш мумкин, ки ман инро ба кор нагирифтам, вай ҳам ту омад, фаъолият кард, хай, ёрдам кард. Ташаккур мекунам, Хуҷанасар. Дар ҳамин ҷа ин нафарон мегӯянд, мутахассисон мегӯянд, ки хуб, бояд ба хадамоти муҳоҷират ё дигар ниҳодҳои муҳоҷиратӣ муроҷиат кунанд ё мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунанд, то оне ки фиребгарӣ кам бошад. Вале мо дорем ҳам хадамоти муҳоҷират, дигар ниҳодҳое ки ҳаст, аммо чаро ҳамин ҳолат сурат мегирад? Ё корҳои фаҳмондадиҳӣ дуруст ба роҳ монда намешавад аз ҷониби хадамоти муҳоҷират, ё чизи дигар бошад? Шумо мушкила дар чӣ мебинед? Чун фикр мекунам, барои шумо ҳам хеле зиёд муроҷиат мекунанд. Масалан, ин мушкили бениҳоят муҳим аст ва ҳамеша, ҳамарӯза муҳоҷирони меҳнатӣ ба хадамоти муҳоҷират дар ин бораҳо муроҷиат мекунанд ва фикр мекунанд, ки пеш аз ҳама муҳоҷир чӣ бояд кард, ки ба ягон фиреб, ба ягон ҳамин корҳое, ки шумо қайд кардед, рӯбарӯ нашаванд. Пеш аз ҳама бояд ки ҳамун тарсе, ки дар дилашон доранд, муҳоҷирои тоҷик ҳамун тарсашро аз дилашон дур созанд. Баъд ба шӯъба, бахшҳо ва сохторҳое, ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳастанд, пеш аз он ки ба сафар бироянд, муроҷиат намоянд. Як маълумоте, ки пеш аз он ки ба сафар мебароянд, як маълумоти дақиқро оиди давлати қабулкунанда донанд. Баъд аз он ки ба давлати қабулкунанда мераванд, дар он ҷо якум дараҷа бояд ки ҳуҷҷатгузории худашонро дуруст ба роҳ монанд, яъне ки патент кунанд ва дар асоси шартнома бо корфармо корро оғоз намояд. Вақте ки муҳоҷир ҳуҷҷатҳояш дуруст аст ва бо корфармо шартнома дорад, дар ин ҳолат хадамоти муҳоҷират ба осонӣ метавонад ба муҳоҷир дар ҳолати надодани маблағпулӣ кӯмак расонад, ба осонӣ, дар асоси қонун. Ташаккур мекунам. Шумо ҳамон кормандоне, ки дар минтақаҳои кишвар худашон аз қонунҳо дар мавриди муҳоҷират хуб огаҳӣ дошта бошанд, доред, ки вақте ки мебиёянд, муроҷиат мекунанд, онҳо тавонанд ҳам аз ҷиҳати психологӣ, равонӣ хеле хуб бошанд, ки бо муҳоҷир чӣ гуна суҳбат бикунанд, ва аз ҷиҳати саводи ҳуқуқиашонам, чун масъала хеле муҳим аст. Мегӯям, мо муроҷиат кардем, намояндагии мо гуфт, ки хуб, ҳамин хел, ҳамин хел, ду калима, се калима гапе ки гуфтам, дар ҳоле ки мегӯям, ман фиреб хӯрдам, ман бояд чораҷӯӣ бошавад. Вале масъала ҳамин аст. Аз ин фаҳмида мешавад, ба гуфтаи баъзан аз ҳамон вазъдонҳо, ҳамин корҳои фаҳмондадиҳӣ ба таври назаррас хуб роҳандозӣ нашудааст аз ҷониби хадамоти муҳоҷират бо намояндагиаш дар минтақаҳо ё дар хориҷи кишвар. Ташаккури зиёд барои маълумот. Лекин ҳар як корманде, ки ба хадамот, дар хадамоти муҳоҷират ба кор қабул мешавад, аз озмун аввал мегузарад. Тавассути озмун. Вақте хадамоти муҳоҷират озмун эълон мекунад, дар асоси озмун дар ҷойҳои кории холиро кормандонро қабул мекунад ва дар сомонаи хадамоти муҳоҷират cw.migration.tj метавонед аз ҳама бахшу сохторҳое, ки дар шаҳру минтақаҳои ҷумҳурӣ ҳастанд, мудирҳои онҳоро бо рақамҳои телефонашон дастрас намоянд. Ҳаст, дар сомонаи хадамоти муҳоҷират ҳаст ва ҳар шаҳрванде, ки дар кадом ноҳия вуҷуд дорад, ҳамон ноҳия занг зада, аввал занг зада, пурсиш карда, баъд аз он рафта метавонад аз пеш бо корманди хадамоти муҳоҷират ошно шавад. Корҳои иттилоотию фаҳмондадагӣ аз тарафи кормандони хадамоти муҳоҷират дар шаҳру ноҳияҳо, дар масҷидҳо мегузаронанд. Вақте ки, масалан, мо меравем, ягонро мехоҳем корҳои фаҳмондагии иттилоотӣ гузаронем, дар ин ҳолат шаҳрвандон бисёртар, дар муҳоҷирон дар масҷидҳо ҳастанд, дар бозорҳо ҳастанд. Як агар ки имконият бошад дар ба шаҳрвандо, шаҳрванде ки ҳамин суолро медиҳад, ба сомона, ба саҳифаи фейсбуки хадамоти муҳоҷират дарояд ва бо аксҳо ва бо иштироки шаҳрвандон чӣ тавр мо гузарондем корҳои фаҳмондадии иттилоотиро ҳаст ва метавонанд бо осонӣ дар бинанду хонанд, ки бо кадом дар куҷо мегузарад ва аз кай то кай. Ман мехоҳам, ки ба ҳамин суол аз шумо чизи дигар пурсам. Шумо қаблан роҳбари ниҳоди муҳоҷират будед. Хуб, дар давраи шумо чӣ гуна буд ва хуб, фикр мекунам, ки ҳоло дар ҳамин самт кор карда истодед. Чӣ бояд кард, марҳамат? Дуруст, дар асл ман дар думи 15 сол дар сатҳи роҳбарияти хидмати муҳоҷират дар Тоҷикистон фаъолияти корӣ доштам ва гуфтан лозим аст, ки ман розӣ нестам ба он масъалае, ки кормандони хидмати муҳоҷират сатҳи дониш паст доранд. Барои чӣ? Ман мисоли оддӣ: навакак аз 20 сентябр то 30 сентябри соли ҷорӣ зиёда аз 60 нафар кормандони хидмати муҳоҷират дар Академияи идоракунии назди Президент Ҷумҳурии Тоҷикистон курсҳои такмилисоз гузаштанд. Чанд олимон, коршиносон, ман аз он ҷумла, бо онҳо суҳбат доштем. Чанде аз мавзӯъҳое, ки ҷолиби диққати имрӯза буданд, мо ба онҳо пешниҳод кардем ва ман ҳис накардам, ки вай бесавод ҳастанд. Албатта, гуфти ҷаноби олӣ, барои як кадр тайёр кардан тақрибан 10-15 сол лозим аст, лекин гуфти ҳамкори мо, ки тавассути озмун онҳоро ба қабул мекунанд ва албатта шахси бесавода ягон роҳбар ба кор намегирад. Ба ғайр аз он ки онҳо дар Академияи идоракунии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон курси такмилисо мегузаранд, илова бар он дар Вазорати меҳнат, муҳоҷират, шуғли аҳолии Тоҷикистон пажӯҳишгоҳи илми тадқиқотӣ аст. Онҳо дар он ҷо низ курси такмилисо мегузаранд ва дар он ҷо низ ҳар гуна устодон дарс месиҳанд. Ва баъдан дар давраи мо ман дастгирӣ мекунам ҳамкасби худро, чунки мо дар хидмати муҳоҷират чор гурӯҳи корӣ ташкил медиҳем аз дастгоҳи марказӣ дар ҳамҷоягӣ бо минтақаҳои мо ва доим вохӯрӣ дар маҳалҳо буд. Аз ҳукумати мақомоти маҳаллӣ сар карда, гуфтанд, ки дар мисол дар ҳатто дар саҳро мо вохӯрӣ мекардем, на ин ки бо муҳоҷирон, бо падару модарошон, бо аҳолии кишвар, ҳамаи мақомоти давлати мо сарҷамъ мекардем ва ҳамаи проблеме, ки чунки дар мизи мо ҳаст, мебардоштем проблемаро. Яъне ки айни замон хадамоти муҳоҷират он душворие, ки дар ин самт вуҷуд дорад, 100% медонад, роҳи ҳалли масъаларо низ медонанд, лекин ин кор бояд дуҷониба шавад. Он коре, ки шумо гуфтед, ки касе арз кард дар бораи набудани корманди хидмати муҳоҷират, ҳамун ноҳияро ба мо гуфтугузор кунад, ки мо донем, ки дар то кадом масъалаи воқеият дорад ё ки не. Лекин агар шаҳрвандон худошон фаъол бошанд ва албатта падару модари он муҳоҷир, ки ба хориҷа меравад, бояд ки дар асл фарзанди худро пурсад: ту мери ба муҳоҷират, ту оё омода ҳастӣ ё ин ки не? Чаро мо мехоҳем, ки ҳама проблемаро ба сари ҳукумати Тоҷикистон занем, ба сари ҳукумати хадимати муҳоҷират бизанем ва ғайра? Ин кори дуҷониба аст. Фаъолияти ё ки баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии худи шаҳрванди Тоҷикистон шаҳодати он аст, ки онҳо метавонанд, ки бехато ё ки бехатар. Ташаккур мекунам. Мо ҳамин айба ба сари ҳукумат намезанем, чун ҳукумат хадамоту ниҳода ташкил кардааст, аз ин ки хидмат бикунад. Хуб, мегардем ба суоли дигаре, ки мехоҳам, ки аз Суҳроб бипурсам. Устод, дар ҳамин ҷа як дар ҳам дар навор дидем ва ҳам ин суолҳо хеле зиёд мешуданд. Мегӯянд, ки хуб, мушкили дигаре, ки дар инҷа гуфта шуд, ин омода кардани ҳуҷҷатҳои қалбакӣ гуфта. Медонанд, ки баъд аз оне ки ҳуҷҷати қалбакӣ сохта шуд, ҳатман ин муҷозот дорад, вале чаро ин корро боз мекунанд? Оё муҷозот сангин нест ва чӣ бояд кард, ки ҳамин чиз набошад, чун ба зарари ишон аст? Ҳоло ки мераванд, дигар бармегарданд, дигар наметавонанд ё муҷозотҳои дигаре барошон мешавад. Чӣ бояд кард, то ҳуҷҷатҳои қалбакӣ дигар нашавад, то мо ҳам аз ҳар ҷо нафаҳмем, ки муҳоҷири тоҷикро ин гуфтан ба хотири қалбакӣ кардан, ғайриқонунӣ рафтор карданаш ин ҳолатҳо сурат гирифтааст? Марам. Ташаккур. Акун агар сухан дар бораи ҳуҷҷатҳои қалбакӣ равад, агар сухан танҳо дар бораи патентро қалбакӣ карда наметавонад. Ҳамчун қоида, қалбакӣ фақат ҷои истиқомати муваққатиро мекунад, ки дар асл вай дар он ҷо ба қайд гирифта нашудааст. Хай, мерам бо ҳар гуна роҳҳо, бо шиносу дигар, гӯем, ба қайдгирии муваққатӣ дар ҷои зисти муваққатӣ, гӯем, ва ё қалбакӣ мекунанд, ҳангоме ки Полиси Федератсияи Россия боздошт мекунад, вай муайян мекунад, ки дар асл ба қайдгирии муваққатиш қалбакӣ мебошад. Барои ҳамин ҳам пеш аз ҳама, вақте ки муҳоҷири меҳнатӣ ба Федератсия Россия ворид мешавад, муҳлати, гӯем, ба қайдгирии муваққатӣ тибқи қонунгузории Федератсияи Россия 7 рӯз мебошад баъди ворид шудан. Ҳамзамон бояд қайд кард, ки байни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия созишнома ба имзо расидааст, ки ин муҳлатро ба 14 рӯз вай чӣ карданд, дароз карданд ба қайдгирӣ. Лекин муҳоҷири меҳнатӣ набояд нигоҳ кунад, ки ҳа, ман қадар вақт дорам, бояд вай кунам, ба хотири он ки муҳлати гирифтани патенташ як моҳ аст. Вақте ки аксарият, гӯем, ин, гӯем, ҳамун варақаи ба қайдгирии муваққатиро ҳамин аз кӯча бо шинос вай мегиранд. Агар ки ҷалби муташаккилона бошад, албатта ва ё ба қайдгиришонро дар чорчӯби қонун мекунанд, яъне ки вай ҳар моҳ пули ба қайдгириша пардохт мекунад ва баъди, гӯем, ки як сол бозгашта идома метиҳанд ба қайдгирии ҳамин шаҳрвандро, бо патенти нав метиҳанд. Ана ба ин хотир бояд муҳоҷири меҳнатӣ пеш аз ҳама аз одамои тасодуфӣ нахарад ҳамин, гӯем, ба қайдгирии муваққатия варақаша, барои он ки хоҳад нахоҳад, як рӯз полис меқапад ва муайян мекунад, ки қалбакӣ, ки ин асос мешуд барои берун кардани ин муҳоҷири меҳнатӣ аз ҳудуди Федератсияи Россия мешавад. Ташаккур мекунам. Ва Хуҷаназар, дар робита ба гуфтан ҳамун нафарои ё миёнарав, ё нафарони тасодуфӣ, ки ишон дар боло зикр карданд, хуб, чаро ино озод фаъолият кардан метавонанд? Хуб, нисбати ино корҳои, чораҳои ҳуқуқӣ дида намешавад, ки ино ин қадар мардума фиреб мекунанд ва дар натиҷа чандин нафар, хуб, тақдираш ҳамон намешавад, ки ӯ депортатсия мешавад ё ба кадом як мушкил, ҳатто ба пушти панҷара рафтанашам мумкин, агар ба масъала дигар шавад. Хуб, чаро инҳо, хуб, ошкоро ҳастанд, вале ба таври зарурӣ муҷозот намешаванд? Ташаккури зиёд. Ва фикр мекунам, ки ин хатогии асосии шаҳрвандон худаш, муҳоҷирон аст, зеро ки чӣ хеле гуфтанд, варақаи ба ҳисобгирӣ, ҳамин ба забони русӣ регистрация мешавад. Устод ҳаминро дар назар доштам. Баъзе муҳоҷирон шояд ки нафаҳманд варақаи ба ҳисобгирӣ чист. Регистрация мегӯям дар оянда, то ки бифаҳманд муҳоҷирон. Регистрация временного проживания. Бале. Вақте ки ба чӣ хотир ва ё ба миёнарав муроҷиат мекунанд? Ба хотире ки вақте ки дар як ҳуҷра, дар як хона муҳоҷирони мо шаш, ҳафт нафар зиндагонӣ мекунанд ва ин аз рӯи қонунҳои давлати қабулкунанда нест. Агар вайҳо, масалан, вай эконом мекунанд, агар бигем, хато намекунем, барое ки агар ки вайҳо барои як ду шаҳрванд як ҳуҷра худашон гиранд, ин вайҳо маблағи зиёд сарф мекунанд. Аз ин хотир барои ҳар як шаҳрванд, ман худам ки дар Федератсияи Россия будам, инро медонам, барои як шаҳрванд 5000 рубли русӣ ҷудо шуда, ки ҳар як кас агар ки зиндагӣ кунад, 5000 рубл месупорад ва агар ки танҳо ду се нафар зиндагӣ кунанд, дар ин ҳолат 7000 рубл, 8000 рубл аз киссаи ҳар шаҳрванд меравад, муҳоҷир. Ва вақте ки агар ки ҳаминҳо ду се нафарӣ зиндагонӣ кунанд, вайҳо метавонанд, ки ба воситаи хонадор рафта, дар қайди ҷое ки зисте ки зиндагӣ мекунанд, ҳуҷрае ки гирифтанд, дар ҳамон ҷо худашонро ба қайд гузоранд. Дар ин ҳолат ҳамаш аз рӯи қонун мешавад, дар асоси қонун мешавад. Хуб, ин ҷиҳати қонуниеш, ки барои муҳоҷир дахл дорад, вале ман гуфтам, ки қисмати дигараш буд, яъне шахсҳои тасодуфӣ оё чораҷӯӣ мешаванд? Чаро нисбаташон чораҳои хеле ҷиддӣ намоянд, ки ҳадди ақал ба таври чашмрас ино камтар шаванд? Ин шахсон ҳам аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, ки вайҳо ба ҳамин корҳо дар Федератсияи Россия машғул ҳастанд. Солҳои сол. Бале, вайҳо зиндагиашон аз ҳамин ҳисоб меравад, аз ҳисобе ки ягон муҳоҷирра ёрдам кунад ва аз ҳамин регистратсияҳое ки мекунанд. 80-90% дар баъзе маълумотҳо ҳаст. Аз ҳамин 10% нест, ки сабаб мешавад, ки муҳоҷирон соҳиби манъи вуруд ба Федератсияи Россия шаванд. Ва шахсоне ки ҳамин корро мекунанд, инҳо ғайриқонунӣ рафтор мекунанд ва аз полис ҳамеша ва ё худдорӣ мекунанд. Мақсад на хеле эҳтиёткоранд, хеле эҳтиёткоранд ва ҷойҳои худашон дорад, ки аз ин ҳукумати қонундор дарак надорад. Хоб, ташаккур мекунам. Дар Русия, устоди гиромӣ, дар робита ба чандин масъалаҳо хуб шикоят кардан анамон суолҳо ҳам буд ва баъзан нигарониҳо буд аз ҷониби бинандаҳои мо, ки мо чандаша пахш кардем. Якеш ҳамон буд, ки хуб намедонам, кӯдаки ман наметавонад хонда, дар куҷо. Хуб, айни ҳол зарурате пайдо шудааст, ки хуб хадамоти муҳоҷират ва дигар сафорату дигар ниҳодҳо марказҳои махсусе ташкил кунанд дар минтақаҳои Русия, то ба ҳамин масъала мусоидат шавад, дигар ин мушкилу дигар ин баҳонаҳо нашавад ё ин гуна намедонам шикоятҳо нашавад. Ма дуруст, ин хеле душвориҳо дар ҳар як оила вуҷуд дорад. Бо ду карата дар хориҷи кишвар мо чӣ хеле ҳамкори мо гуфтанд, мо соли 2004 бо Федератсияи Россия имзо кардем созишнома дар бораи муҳоҷирати меҳнати шаҳрвандони Тоҷикистон дар Россия ва ҳифзи ҳуқуқи онҳо ва аз он ҷумла шаҳрвандони Россия дар Тоҷикистон. Дар он ҷо фақат дар бораи муҳоҷири меҳнатӣ гуфта шуда буд, лекин он давра мо дар назди Россия масъала карда будем, ки ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷири меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо. Дар он вақт Россия омода набуд барои қабули оилаҳои муҳоҷирон, чунки мегуфтанд, ки ин вазъият вазнин аст, мо муҳоҷирро қабул кунем, лекин барои аъзои оила қабул кунем мо шароит надорем, яъне ҷои зист набуд ҳамон вақт. Лекин айни замон, ба фикри ман, мо хабар дорем, ки ҳар сол муҳоҷирони меҳнатӣ ҳатто бо оилаҳо сафар мекунанд ба хориҷа, ба Россия аз он ҷумла дар мади аввал. Ва мо хабар дорем, ки Федератсияи Россия дар собиқ кишварҳои, дар ҳудуди собиқ кишварҳои Шӯравӣ ҷорӣ кардагиаст барномаи кӯчидани, программа пересадительства, яъне ки барномаи кӯчонидани ҳамватанони бурунмарзиро, ва онро бо оила қабул мекунанд. Дар хато накунам, дар 4-5 соли охир дар дораи то зиёда аз 20 000 нафар бо оилаашон аз Тоҷикистон ба Россия кӯчида рафтанд оилавӣ. Ва ба фикрам, замоне расидааст, ки мо ҳамин созишномаро каме иваз кунем ва бинависем, ки ҳифзи иҷтимои муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо, тоҷикистониён дар Россия, россияно дар Тоҷикистон. Ва албатта бо чанде аз дигаргунои дигар низ аст. Лекин вобаста ба ин шумо гуфтед, ки ягон марказҳо, имрӯз дар Федератсияи Россия дар дораи 100 диаспора ё ки марказҳои маданӣ, маърифатӣ ва ғайра тоҷикистони мо ҳастанд, яъне ки онҳо дар ҳамин минтақаҳои Россия фаъолият доранд. Ва имрӯз шароите ба амал омадааст, ки хадамоти муҳоҷират ё ки намояндагӣ ё ки сафорати Тоҷикистон дар Федератсияи Россия бо ҳамин диаспора кору хеле пурзур карданд. Ҳукумати Тоҷикистон соли 2010 қабул карда буд консепсия оид ба ҳамкории бо диаспора ё ин ки барои ҷалби ҳамватанони бурунмарзӣ барои рушди иқтисодии Тоҷикистон, ҳамчун шарикони рушд. Ва албатта фаъолияти диаспораро дар Россия бояд мо хеле фаъол гардонем, диаспора, марказҳои маърифатӣ, таълим ва ғайра. Лекин яке аз сабаби дигаре, ки гуфтанд бону, ки писари ман ки фарзанди ман дар мактаб намехонад, ки дар боғча намеравад, аз он ҷумла мо бояд дар назди Россия масъулгузорӣ кунем, ки дар он минтақаҳое, ки шумори муҳоҷир аз Тоҷикистон, ки шароити Тоҷикистон зиёд ҳастанд, кушодани мактабҳо, аз он ҷумла ба забони тоҷикӣ ё ки боғчаҳо. Барои чи не? Бигузор забони урусиро дар баробари забони тоҷикӣ омӯзад, ин меъёрҳои байналхалқӣ аст. Лекин мо бояд зиёдтар ташаббус нисбати Россия пешниҳод кунем. Ба фикри ман, дар ҳамин қадар сол фаъолияти кори ман як чи фаҳмидам, ки агар мо бо ҷониби Россия рӯйрост, аз рӯи қонун, қоида, аз рӯи манфиати Тоҷикистон, аз рӯи манфиати муҳоҷирони Тоҷикистон рӯ ба рӯ гап занем, масъалагузорӣ кунем, онҳо ба мо гузашт мекунанд. Иқдоме ине, ки ҷаноби олӣ чанди маротиба буд, мана бинед, ки соли 2017 150 000 муҳоҷирро амнистия карданд, соли гузашта 120 000 амнистия шуд. Бинобар ин мақомот имрӯз, Вазорати меҳнат, муҳоҷират, шуғли аҳолӣ бояд ки хеле ташаббускор бояд бошад. Бале, дуруст аст ин. Хуб, махсусан вазъияти охирам ин чиза нишон медиҳад дар сатҳи болое, ки вақте суханронӣ мешаваду қабулаш чӣ гуна мешавад.